Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини самонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинҳои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Яке мошини фурӯшӣ. Яке мошини фурӯшӣ аст байбадрон Opel Astra F ки дар кузуфи Хетчбек соли бароиши 1997 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин, беҳад бад, тоза ҳай. Мошин ду балони пеш мегад пачка, ду балони ахир мегад 180% аст. Задни камера, люк, самбуфер ҳамаш аст мегад. Мошин раднои краска, ягом руш, ягом сарапел, задаги пуштаги, чашкаош ҳамаш заводской мегад, ягом расход умуман надора. Ҳамаи чизош кор мекунад, дора мегад соҳибшон. Мошин мегад бениҳоят тоза. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хисор. Нархаш 37000 сомония ки бародар бо арзонтар мекунем, метия мегад муомилаи хуб дорад. сум дар кора мегад мошин бениҳоят тоза мегад. сум дар кора арзонтар кадам метия мошини бе расход. Хоб дӯстон азиз, кадом метавонед мақул аст, номерои расияш аст, дар рақамошон имо WhatsApp дора, метавонед ки ёки занг занед ёки дар имо WhatsAppшон нависем. Марамат срочно мегад сум дар кора арзонтар метия мегад, метавонед ки маълумоти бештарша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ки Hyundai Starex ки мошини мусофира чӣ хеле шумо хоҳиш кардед ки яъне Starex-ҳои газ катӣ мо намина баъди шумо пешниҳод шуд омода кардем. соли бароишаш 2000 ки бадрон газ катӣ ки объем мотораш 3 литр, коробкаш автомат ай. Раднои краска 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та балони 60-70%, дискаҳои худаш. Мошин мегад бениҳоят тоза, ягом расход надорад, газ катӣ ва коробкаш автомат ай. нархи мошин 35500 сомония бадрон бо савдо муомила меша дар назди капоти мошин. Мошин мегад 100% бе ягон расход дуруни ҳамин пойтахта гаштаги ай. дар шаҳри Душанбе қарор дорад 35500 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат тамос гиред, бештари маълумоташа пурсед. шумо агарам хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника дошта бошед, рой кунед, фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Vectra аст ки соли бароиши 1994 сола мегад соҳибшон бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем моторша 1.6 литри простой гуфтаги аст, коробкаш механика, сайстани мошин беҳтарин мега соҳибшон. мошин мега губкават кардаги, ягон ҷои балонош мега каҷала неста мега, сайстанаш беҳтарин бада мега, мошин ҳуҷҷатош мега на ҳуҷҷаташ бурчидаги. срочно мефурӯша мега бо нархи 26000 сомонӣ, бо арзонам мекунем мега камтар дига вариантҳои алиши ҳам дора, метавонед ки вариантҳои худтона пешниҳод кунед ки соҳиби мега ягон вариантҳои алиши ҳам боша, метавонанд ки пешниҳод кунанд. салон тоза, мошин бе расход. мошин дар шаҳри Душанбе қарор додем, хали раднои краска вишнёвия 4 балонаи средния аст, калпаки худаш яъне ки мошин бе расхода мега. марамат тамос гирем, бештари маълумоти пураша аз соҳибашо фаҳмида гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон ВАЗ 2107 аст ки соли бароиши 1991 сола мега соҳибшон бензин газаш ҳардаш кор мекунад. объем моторша 1.4 литри экономни гуфтаги аст, коробкаш механика, сайстани мошин мегад нахаду дар ҳолати хуби техника. мошинам хел сирха мегад, скамейко тоза, 4 балонаи 60%, мошин мегад нахаду срочно мефурӯша мега бо нархи арзон 7000 сомонӣ ки бадрон мошин дар шаҳри Хисорда қарор дорад. кадом мехара мега бо ягон чи муомила мекунед, мошинам хел ҳолате хай ҳолати миёнаи соз аст. дӯстон хай кадом то мақбул аст марамат тамос гиред, бештари маълумот гиред. фақат аз шумо хоҳиш ки лайк бепула гузоред, имконият бошад навори моро силкаша дар WhatsApp мотон подписа кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F ки дар кузуфи Хетчбек соли бароиши 1998 сол гуфтаги аст соҳибшон. бензини холӣ аст, объем мотораш 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нав мега капитални пони худ капитални ремонт кардаги аст мегад
4 та балонаи рамашка, яъне ки дискови рамашка, 4 балонаи средни, кондиционерш ҳам кор мекунад мегӯяд. Хай мели чӣ кор дора мегӯяд, мели чиш каша хитон мекунад мегӯяд, мели чӣ кор дора. Мошин мегӯяд 100% 98 сол нав капитали ремонт кардагӣ ҳастад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 30,000 сомоние ки боз муомила савдо ҳам дорад ки 98 солаи бародарон кондиционер ҳамаш кор мекунад мегӯяд соҳибшон. Ба кадоми шумо ки маъқул аст рақамошон мондагӣ аст маромат тамос гиред. Мошини фуруши навбатӣ аст бародарон Mercedes Benz C-класс ки сечка соли барои 1996 соле ки бензин аст ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 8 литр коробкаш механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин 4 та балонаи 80%, 4 та диска, электропакет, салонша бениҳоят тоза, мошин мегӯяд 100% бе ягон расход, яъне ки мошин ранги элеганс бародарон хай бухтор анекунен ҳама хел маълумот аст. 4 диска, 4 балонаи 80%, мошин состоянии беҳтарин, нашо танировка ягон маълумот нест. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархаш 46,000 сомоние ки савдо ҳам дорад дар назди капоти мошин. Кадоме ки наличи мегӯяд мегирад биёд мошин аз пеш бинам бо ягон чи муомила мекунем. Мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт 46,000 сомонӣ. Маромат тамос гиред. Шумо дам агарам хали мошинҳои фурушӣ, мошинҳои боркаш, хона, замин, квартира, техника, гов, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем бародарон, маромат суратҳои оригинал, маълумотҳои пурраша дар номери имо WhatsApp партои моинамхе фурӯшда эълонда мегузорем. мошини фуруши навбатӣ аст бародарон Daewoo Leganzi аст ки соли барои 1999 соле ки бензин аст ҳардаш кор мекунад. Объем моторш 8 литр гуфтагӣ аст соҳибшон коробкаш механика. ҳолати мошин мегӯяд дар ҳолати миёнаи нахадо бародарон свети радной ҳам хеле сафед, 4 диска, 4 балонаи средни дорад. Мошина мегӯяд нархаш 10,000 сомона, кадоме ки конкретна харидора мегӯяд бисёри бад не ягон 500 сом бо арзон мегӯяд дар назди капоти мошин. Мошин дар ноҳияи айнӣ қарор дорад. Айнӣ тарафҳои яъне Хучанд нарафта бародарон тарафи айнӣ мешавад. ҳамон тарафда қарор дорад. 10,000 сомонӣ камтар муомила дорад. Фақат соҳибшон ҳам хеле гуфтагӣ ки илтимос беҳуда занг назананд, одами коргар ҳастанд, яъне кадоме ки мошинхари амтари конкрет набошанд. хоб бародарон бисёр гап намезанам, ба кадоме то ки маъқул аст маромат рақамошон мондагӣ аст. шумо хоҳиш кардем ки монем ина баъри шумо Daewoo Leganzi маромат тамос гирифта бештар маълумотша фаҳм гирем. мошини фуруши навбатӣ аст бародарон Daewoo Tico аст ки соли барои 1997 сола мегӯяд соҳибшон ҳам хеле маълумот додагӣ аст. 97 сол бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 0,8 литри экономни гуфтагӣ аст соҳибош. коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати миёна қарор дорад. ҳолати мошин мегӯяд бениҳоят мегӯяд соза не ки миёна. мотор 100% мегӯяд ҳуҷҷат ҳам дорад, не ки нагуфтанд чақа ҳуҷҷат ҳам дорад. мошин нархаш 7800 сомон ки бародарон нархи ахиронша мегӯяд дига ягон сомон арзон намешавад. аз шумо узр ки мегӯяд беҳуда занг назанам. 7800 сомонӣ нархи ахиронаш дар ноҳияи бобоҷон ғафуров қарор дорад. ба кадоми шумо ки агар нархаш мувофиқи бошад маромат тамос гирем, бештар маълумот гирем, не ки нархи ахиронша мегӯяд дига арзон намекунем. ҳолати мошин миёна. кадоме то мехаред маромат тамос гирем. мошини фуруши навбатӣ аст бародарон Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан вишнови свет улӯшагӣ соли барои 1999 сола мегӯяд соҳибшон ки бензини холия. объем мотораш 6 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд чашкор 4 та мегӯяд нава мегӯяд ягон расход дорад. мотор расход надорад. 1 моҳи дигар документ дорад. 2 балони пеш нава мегӯяд, 2 балони ахир мегӯяд средни. мошин яъне ки берасход мегӯяд мотор сатфои чашки варид надорад. 1 моҳ 2 балони пеш нав, дуташ ақиб средни. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ бародарон, бо арзон ҳам мешавад, яъне ки муомила мекунем мегӯяд соҳибош. дар ноҳияи Дангара қарор дорад. бародарон ба кадоми шумо ки мо хушрӯ фаҳм мондем, кадометон агар ҳамин вариантотон ба шумо вариантош ба шумо мувофиқ бошад, рақамошон аст маромат тамос гирен, бо савдо ҳам мешавад. шумо дам агарам хали мошинҳои фурушӣ бошад, хоҳем фурӯхтан, маълумотҳои пурра аст, сурат ки монамхе фуруш рекламада мегузорем. фақат аз шумо хоҳиш ки лайк бепула монен, дареқ надорен, навора подлиса кунем.
мошини фурӯши навбатӣ аст бародарон бояд тайгаасай Daewoo Leganze аст ки свети сиёҳ соли барои 1998 соле ки бензинга сардаш кор мекунад соҳибшон. Объем моторшам инам 8 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати миёна қарор дорад. 4 диска, 4 балони средни электропакет, родной краска, мошин мега нахвадор неки ҳолати миёнада қарор дорад. нархи мошин 10000 сомони бародарон бо ягон чи каунтар муомила мекунем мега бисёри бад не каунтарак 10000 сомони дар шаҳри Вахдат қарор дорад. срочно мега сум дар кунад то қа вариантҳои сум алишар нагуфта 98 сол Daewoo Leganze бародарон. бисёр бародарон ҳамин хеле хоҳиш карданд ки Daewoo Leganze бисёртар монед бародарон, яъне ки чизе ки барои шумо вариантҳо шуд мо пешниҳод карда истем. Кадомто ки маъқул аст дигараш арзон карданаш дигар камбудаш хитон бо фаҳмида гирем фақат одамони харидор. шумо чо кунед дастгирӣ фаромӯш накунед чи мошини дар кунай наисем. мошини фурӯши навбатӣ аст бародарон ки ваз 21014 аст ки чӣ хеле ки ба хоҳиши шумо бародарон ки дар комментара хоҳиш кардем. соли бароишаш 2008 соле ки бензини холия объем мотораш 6 литр коробкаш механика ҳолати мошин мегад беҳтаринай 4 балони 670 4 дискаи худаш салон тоза мошин мегад бениҳоят хуба мегад бе ягон камбудӣ. нархи мошин 18000 сомония ки бародарон бо ҳамира мегад арзон мекунем неки фақат мошин хари аниқ боша мега арзон мекунем. мошин бародарон фаҳмида ки 2008 бе ҳамонам арзон аст бо ҳамирам арзон мекунем мега хеле светошон хадавои свете ки радной мегад беҳтарин састени аст. нашуд ҳуҷҷат и чизе агон маълумот аст хай бо хатон аниқ када мегирем. рақамошо дар поини видео мошин дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. маромад срочно тамос гирем. мошини навбатӣ аст бародарон Daewoo Matiz аст ки асосан Daewoo Matiz бародарон вариантҳои алишӣ дорад неки кадоми сумкатиам мегира сумкатиам метиям. Daewoo Matiz соли барои 1999 соле ки бензини холия объем мотораш 0.8 литр коробкаш механикаи системаи Matiz беҳтарин бародарон родной краска намхали кабутак яъне зелёни 4 диска 4 балони 70% салоншам тоза беҳтарин мега системаи бе ягон расход. мошин мега ба Opel караван кати алиш мешава кадоме ки Opel караван дора мекад алиш мекад дигаша маслиҳат мекунем. кадоми сумкати мегира мега 20000 сомонӣ яъне ки ягон муомилаш дар назди капоти мошин. мошин мега бениҳоят тоза задаги пӯшидаги ягон расход надора бародарон бо хайхтон аниқ када мегирем. мошин дар территорияи шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. 0.8 литр мотор бензини холӣ 99 сол яъне ки соли асосиша бародарон. срочно мегад асоси мега алиш мекунем мега соҳибшон. кадомто ки маъқул аст маромад тамос гирем дигар маълумотша пурсем. шумо дам агар хонаҳои фурӯшӣ мағоза замин квартира мошин мошинҳои боркаш ҳам хеле чизо агар боша бародарон сурат маълумот роӣ кунед дар номари ватсапи мо инам хе рекламада мегузорем. ин ба 12 мошини фурӯши мо то видеои анда худа нигоҳбонтон.